Шумо, офарин, офарин. Ва ногуфта намонад, ки ҳамаи шумо ба тӯҳфа ҳаст, барои ҳамин дур наравед. Инчунин мо дар алоҳидагӣ миннатдории худро баён мекунем ба мақомоти иҷроии ҳокимияти шаҳри Чкалов, ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Хуҷанд, ба Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд. Ва, дӯстони азиз, ман айни ҳол бисёр мехостам, ки аз номи раиси Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Сарфароз Юнусов ҳамаи шуморо бо соли нави 2015 табрику муборакбод дода бошам. Соли нав, дӯстони азиз, бодо муборак ба ҳамаи шумо! Ва, Муира, инҷо, ба фикри ман, боз навбат чун расид, ки ҳама каса рақсанд. Ҳаво на он қадар хунук, лекин камтар бирақсем, ки бо варзиши бадан. Бале. Дӯстони азиз, ман медонам, ки шумо инҷо ба хотири хушҳолӣ омадед ва чун инҷо мо ба ҳамаи шумо ваъда дода будем, инҷо танҳо рақсу суруду бозӣ мешавад. Шумо тайёр? Биёед, набошад, ҳама рақс мекунем. Медонед, таҳти суруди ки? Кӣ медонад, таҳти суруди ки? Биёед, набошад, гуфти русонӣ будем гадать ва ба саҳна. Кани, дӯстони азиз, як қарсакҳои баланди шумо барои саҳна Искандар Қаландаровро даъват. Марҳабо!